санаи 17 ва 18 сентябри соли равон ҷиҳати иҷрои амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи баргузории ҷашну солгард, фестивалу намоиш, иду озмунҳои фарҳангию маърифатӣ ва анъанаю ҳунарҳои мардумӣ бо ибтикори муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ дар толори осорхона намоиши муаррифии ҳунарҳои мардумии халқи тоҷик баргузор мегардад. дар намоиш наздик ба 35 намунаи ҳунарҳои мардумӣ аз қабили мисгарӣ, оҳангарӣ, гулдузӣ, кандакории рӯи чӯб, кундалнигорӣ, аҷубасозӣ, кулолгарӣ, атласу адрасбофӣ ва ғайраҳо ба намоиш гузошта мешавад. Инчунин тамошобинон имкон доранд бо дастгоҳҳои ҳунармандӣ ва тарзи кори ҳунармандон шинос бигарданд. ногуфта намонад ки дар намоиш 80 намуди осори ҳунармандон аз ҳисоби коллексияҳои осорхона низ пешниҳоди тамошобинон карда мешавад ки ҳар яке инъикосгари фарҳанги бою пурғановати халқи тоҷик мебошад. вақти баргузории намоиш аз соати 11 то соати 18. шинохту гиромидошти мероси фарҳангии ниёгон, ҳифз кардану ба манфиати ҷомеа истифода бурдани он рисолати ҳар яки мо шаҳрвандон аст.